дуруд ҳамдиёрони азиз, мо ҳам як воқеа шуд. ҳам имрӯз дар 46 микрорайон дар маркази ташхисӣ ҷои кор рафта иста будам, маркази табобатии шоҳиё рафта иста будам. аз наздам як писарҷавоне дод мезад: доктор, доктор, истед. ба мани он ҷавон истодам, ҳамин давида кадо омад, салом карда. ман хиёл кардам ки ягон писари ҷанҷули аст, ягон гап шудааст, ки не, бачаи беҳад равшанфикр, фикрош бар фарзанди миллат месӯхтааст, бар миллати худаш месӯхтааст. гашт гуфт: доктор, биё якнима истем. хай гуфтем марамат. баъд якнима истодем. гуфт: доктор, ман муҳоҷир ҳастам, дар Москва ҳастам, як моҳ отпуска гирифтам, ина омадам модарамро қатъи оилаам барои тобат овардам, барои худам вақт нест. ва бисёри муҳоҷирон дар Москва, дар дигар шаҳрҳо азоб кашида истоданд. дар 40 градус хунукӣ мега бо кроссовки мегарда. Не ки маиб шудестаи шароити омадан надора, ӯ бояд кор куна, оилаша хӯрона, кор куна, падару модарша ёрдам куна, кор куна, зану фарзандша бояд хӯрона, ёрдам куна. худшон омада наметонанд. агар илоҷаш мешид, илтимоси калон, биёин дар ҳамун шаҳри Москва як точка кушоен, як корхона кушоен, ҳамин муҳоҷирро дастгирӣ кунед. вақте ки ман фикри и ҷавони ёша шунидам, беҳад хурсанд шудам, ки ина ҷавони миллатдӯст, ина ҷавони миллатпараст, ина ҷавони тоҷикдӯст, ки ин қадар ба миллати худаш, ба тоҷики худаш дилаш месӯхта. дар айни ҳол дига ман ба ӯ бача гапҳои зиёдтӣ гуфта натонистам. гуфтам: хоб, мо ин масъаларо фикр мекунам, баъд суханрӯӣ мекунем. ҳатман шогирдота мега рӯи ки ё ки худат биё дар Москва, ҳамҷо як клиника бикушо, кор кунем. бачак номаш Илёс, айноҳияи Рашт будааст. ҳамуда муроҷиат мекунам. мо дар Тоҷикистон корхонаҳо дорем, коргаро дорем. агар мо як моҳ ҳам агар равем, дар инҷа кори мо қинд меша. мо бояд аренда тием, налогмона тием, светмона тием, оилики коргароро тием. қинд мешава муда. мо рафтанмон мушкил мешава. баъд шогирдое ки мо сахт бовар дорем, бисёраш моро партофтан, кидат кардан. мо қуввати ози надорем ки бирем ҳамин хизмата барои халқи тоҷик дар шаҳри Москва ё ки дар дигар шаҳраш бикунем. барои миллати худмон мо ҷонмона метем, барои миллатмон мо ҳама хизматҳоро мекунем. агар шароити шумо бошад, дар ҳамунҷа барои моро шароит ташкил кунен, мо мерем ҳамин хизмати ҳамун халқа мекунем. кадоми муҳтоҷе ки ёрдами мо ҳастай, мо ёрдамша мекунем. ҳамин шароита шумо ташкил кунен, ба номи худо мо мехезем мерем. мо да ҳамин кам таркид ҳаминҷа расходумона пӯшонем. мо да суми бисёр дар кор нестай. ҳамин расходуем корхонамон маҳкам шава, мо мерем хизматҳои шуморо мекунем. дар ҳамун ҷо ҳам мерем мекунем. кай ки дар кор боша, ҳамин билетмона мегирем, мепарем, мерем хизматона мекунем. ҳамин шароита шумо ташкил кунен, мо дар хизмати шумо. ҳазор раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.